Азиз, видеоро то охира тамошо мекунем. Ҳамин мошинои калоне, ки дида истодаед, бисмиллоҳ, ҳамин хеле камазора устои мошини ремонгар дар кор. Дальше тамошо кун, ман чӣ хел мегӯм, ки аин мошино чӣ кор кардан дар кор, чӣ хел ремон кардан дар кор, ҳамаша гав мезанам, бачаҳои тоҷика файрод мекунам, нишон метим ҷои кори нозанин барои мардуми мусалмони тоҷик. Биёед, кор кунед, аввалш Парвардигор гарант шумо. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон бошад. Инҷа кадом адреса? Химки. Экран. Химки, Вашутинское шоссе, 73. Хай, хулоса, дар рӯи экран менависам. Дӯстони азиз, мардуме ки чӣ хеле камаза нишон додам, камаз ҳай карда метоне, мефаҳме, автобус, мошинои калон, грузовика мефаҳме, ин кор барои ҳамае. Аввалш Парвардигор гарант шем бародарои тоҷики худмона. Ака ҳамаша гапза наметонад. Ин бачарам тоҷика, ин акарам тоҷикан. Мақсад, мусалмонем, кор кардааст. Яташ 6 моҳ шид, яташ як сол шид, сума гирифтаистиян. Ҳамин видеоро метавонед ба Тоҷикистонам рой кунед. Кадмед ки мошини калона ремон карда метавонед, ҷои хоб таъмин кунед, ҷои хоб таъминтон мекунанд, аммо хурду хӯрок, патент, пули айхатон. Агар кадмед ки надониста боша ҳуҷҷат, не ки иҷа ҳуҷҷати оригинал мегиред, яъне ки миграционка тоза ёрдамтон мекунанд, патент мекунед ва официально, чӣ мегӯянд, договортон мекунанд, ягон ка шуморо чақа намешавад. Боз ман иншоалло баъзан мерам, чи ҷои хоба нишон метим. Ҳамин соатҳои кори ёра ина бигум: ту ай соати 9 саҳаро, ай 9 саҳар то 6 бегая кор мекунӣ, шанби, якшанби отдых, ҳар моҳ 120, 130 бо меғалтонӣ. Агар ки бо баъди соати 6, хеле баъзе мо бо дорем, бачаҳо ёш, касе бифаҳмад, кор кунем, бо доплатить мекунам, 150, 200-тая меғалтонем, вобаста ба кортона. Таки ҳои кама касини сол рафтагия не, бачаки ёш, алҳамдулилла, дабар монанд, мегам, мо кор кардаистем, мефаҳмем, мегирем. Кадме ки устои мошини хеле майдачайда не, фақат ҷои грузовикоай, илтимос, ҳамон рақамро занг бизанед. Ман ҷа рақами я бачаи тоҷика мемонам ва рақами ҳами мастери уруси ҳамиҷара. Фақат илтимос, одобу ахлоқи мусалмони тоҷикия, мақсад, ёд бигире, ҳаракат куне, ғам натие. Касе усто несте, кор намекуне, занг назан. Ин фақат барои мардуме ки мошинои калона мефаҳманд. Раҳмат барои дастгиритон. Илтимос, видеоро паҳн кунед. Ман ҳозир ҷои хобгоҳ шу, чӣ хел хоб мерам, дар ҷоам ҳамаша нишонтон метим. Хуб, ассалому алайкум ва раҳматулло, тамошо кунед дальше. Тамом. Хуб, дӯстон азиз, бибинед, ки ина ҳамин мошиноро соз мекунед. Ина мошина бинед, каҷала паҷала истодагия. Ина ин мошин, ина ҳами хеле мошиноро рост менед, мастеро кор карда истодиян. Бародарони азиз, тоқима шилак ҳама вақт ҳамин хелай. Кадмет кор меоӣ, ҷои кори официально. Акаҷонам, сумкаи мана бигиё, ман деҳқониам, видеоам нигаҳ. Меои, ҷои кортон таъмин мекунанд. Ина ҷа бачаҳои тоҷик бисёран, ин шефшунам иҷай. Сумкаи мана биги, акаҷон, сумкаи мана биги, ҳо, уҷа мондаге. Ин ҳами хел меои, рост мекунӣ, ай соати 6, ай соати 9 то 6 бега кор мекунӣ, шанби, якшанби отдых, ҷои хоби нозанин метиҳанд. Хуб, дӯстон, ҳамаша инамҷа чётко, пётко, чики-пика, ягон фанди фиреб нест, иншаалло. Официально айдарни чӣ мегирӣ? Иҷа ду намуд кор буда, иҷа ду намуд кор аст. Метавонӣ ки самостоятельно клиента бигирӣ, кор кунӣ, баъд ай процент ёра бутӣ. Метавонӣ ки, мисол мегем, официально кор кунӣ, ту кор мекунӣ дар бухгалтерӣ, мисол мегем, бисмилла, дар бухгалтерӣ отчёт месупорӣ, ки инами хел ман кор кардам, ами қадар сум, чикор кунем, бисупорӣ. Ба ҳам хотир, дӯстони азиз, чикор мекунем? Кадмет устои мошини дар Тоҷикистони ҷои кор надорӣ, дар ягон давлати дигаи ҷои кори надорӣ, аммо устогиам хелиро мефаҳмӣ, медонам ки бачаҳои худмон лаёқатманди хубанд, метавонӣ биёи, кор кунӣ ба дили пур, аз чи, аз ҳисоби бачаҳо чикор кунӣ, суми хуб кор кунӣ. Худо нигаҳдор, барори кор, бо дальше тамошо кунӣ. Ай пешам зимистон, ай дӯстон, инаи боксо ҳамёан, дар ини ҳамё при камазам якта, дута, 40-та боксаё. Яъне ки чанд қеб устои мошин бисёр боша, ҳам қадар биёӣ. Яъне зимистон то 20, 30, 40 градуса гармай, зимистон ҷунтун медам, устоҳо фақат дар кор. Илтимос, кадмет ки усто нести, илтимос, занг назан, ғам нати, ки мардумам кор доранд, хов доранд. Хуб, ай соати 9 сар то 6 метавонӣ занг бизанӣ, биёӣ, официально кор кунӣ. Бо чӣ кор ту кунам? Иҷа тамоми намуда мегирад. 100 кас меоӣ, 200 кас меоӣ, 50 кас меоӣ, биёӣ, кор кунӣ официально. Хуб, ҷониширин, ай худо нигаҳдор, дальше тамошо кунӣ. Бародари азиз, инаи офисҳошонанд, офисҳои ҷое ки пул мегирӣ. Хай, инамҷа конторое ки офис сум метиҳанд. Ҷои хобам да ҳамиҷай, бародар, дадар намеяй дау дигариш. Хуб, боз дальше тамошо кунӣ. Ин ҳами ҷоҳои гарми нозанин, ҷои хобту мешаванд, дӯстон. Ина деҳқони съёмкари, ин ҷаро камаз памаз мондагия, бачаҳо кор мекунанд. Инҷа соат 6 гузаштагӣ, мардум ай кор бурафтагӣ. Ҳаминҷа ҷои хова. Инҷа ҷо. Як ҷои душту. Бира гирум ки свеча, свеча гирум ки. Ҳама деҳқони нишон мутим ки душу вана пана доран. Ҳай, беҳтарин. Иҷа и раздевалка шуна, ё? Иҷа раздевалка, иҷа туалет, хоб чӣ мекунанд иҷа? Туалет, туалет ва боло мебуроям боло. Бачаҳои азиз, бибинед ки ҳамаша деҳқони съёмка кардастам. Ина дӯстони азиз, бурмадам, яъне ки дар дуюм этаж ина койкаҳои тенҷ нозанин ака. Бачаҳо ҷай кор омадагиан, ҳамаша нишон дода наметавонам. Бача койкаи худшон нишон медиҳад, ҷойгоҳи худшона. Ина ҷоҳои хобтон, вентилятор. Дӯстони азиз, иҷа ҷои хобтон, яъне ки иҷа койкаҳо бисёранд, комнатаҳо. Ина бо кухниша нишон медиҳем. Ина кухни ту бародаро. Иҷа авқот павқот мекунем, душу туалет ҳама нишон додам. Хиёл мекунам ҳамиқа мешавад кор, яъне ки ҷои хоби бепулат метия 130, 150 то 200, 300 бачаҳо мега кор мекунем, сезонш мешавад. Ай ҳамаи патента месупорӣ, хурду хӯрок, албатта ин холодильник паладинник тапидагӣ месупорӣ, кор мекунӣ. Лайка бизанӣ, паҳн кунӣ барои тоҷикои худмон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худованд ҳамаи моро сарбуланд кунад. Ай кори ғайр бироем ососта, моро кор кардагим бироем, инам кори устогӣ, ягон чизе ки мошин бисёро мефаҳмем, дар ё бигзарем. Худо нигаҳдор. Фақат устои камазу, яъне техникаҳое ки ҳое ки азимҷӯшанд ҳамаё. И склади ҷадапчас папчас швай. Хуб, ина бо чӣ то мегӯм? Ҳамаш бачаҳои тоҷики худ. Ин бачаҳо як соли, ду солиш кор кардастиян иҷа. Худованд қувватон бития. Хай га чӣ то нишон битим? Як нуқта бас аст, агар шугур аст. Фақат усто дар кор. Иҷа ягон кас тра ёд наметия, биё иҷа устогӣ нишон бития. Ҳамин техникаро бифаҳми, бачаҳо занг бизанед. Нафаҳм, илтимос, ғам натиҳед. Ҳамаим камаз памаз арем. Ҳамаш ҳаста, кран бранда ҳамаш ҳаст. Барори кор. Ё видео на фақат устои мошин мефаҳма. Остальниш мутаассифона намефаҳма. Шояд бифаҳма кам. Худо нигаҳдор. Видеоро паҳн кунед ба мардуме ки устогия мефаҳманд.